солҳои 2019-2020 ман нянечка шуда кор мекардам, духтаро хонаба, барои ки кӯдакҳои майда доштам. Ягон ҷо баромада кор карда наметонистам. Да неки дасти шаварам нигоҳ карда иштам баям, тоже не хотелось, мехостам кор кунам, камтарак доходи даромади худам дошта бошам ва бовар мекунед ҳам қадар қиин буд. Кӯдаки як аз катишиштан, нигоҳу бин кардан, то вай омада гирифта рафтанаш чӣ қадар хавотир мештам. Да ман духтаро неки баъди ин соли 2022 ман ба компанияи Фабелик омадам. Ҳозир боша духтаро кӯдакҳои худам ман нянечка мемонам. Шароитам мерасад ки ман нянечка ва пултиаму кӯдакҳои мана хушро нигоҳ кунад. ва боз ҳар 21 рӯз зиёда аз 18000 сомонӣ ман ош мегирам. Худо ба ҳазор бор шукр ки ҳамин кор беҳтарина ман ёфтам. Духтаро ҳеҷ кас хоҷаи не аз ягон чи ба мувоима зер намекунад. Мисол вақте холигиён ба кор мекунем, графикои свободни донистани забони русӣ лозим нест. Ранги пешина бромада каша ба каша фурӯхта гаштан дар кор нест. Духтаро агар хоҳен кор кардан баробари мо биёин ҳамроҳи мо кор кунед. ҳамин номери ватсапи ман ҳамаашро шумо ба ёд метиҳам, дастгирӣ мекунам.